Фурудгоҳи Дамадет. Чӣ хеле кунем, ин пулои Абубакр ҳамаро дур кардам. Бечору зан гирифтам. Як занг бизанам шумо. Алло. Алло, сози, Абубакр, саломатиё хубай? Чӣ? Коро суст, Абубакр, коро суст. Чикор кунам? Кор кунесам. Оя арӯсо нашидеса, ягар зур шавухӣ, ягар мустаҳкам нормальный шавухӣ. Хулиган? О, ягар зур шавухӣ, зур. Ои хали беси ранги ҳам Мансур ба садр бисадр қоқ шуду мемири, мери ҳамта. Он я арӯс ёфтем, я одам унда соҳиб шуда. Ялта бас Тоҷикистон. Э, Абубакр омад, буда пандозу, биё, пандозу. Blessed be our new founding fathers. Ой, чияи? Ҳа? Ягон надидайта? Чами хеле бина ҳамсоя, ягонта духтар наметиҳад, фаҳмидӣ? Ту хулиган шав. Хулиган нагуфтам, аммо гуфтам, зур шав, бур машқ ку. И хали ришка намегира. Абвалюко. Блок зан зана, ахир ши бигад мар мекушад.